Ҳамдиёрони азиз, 24 октябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Турсунзода, дар хоҷагии деҳқонии Ниҳоли Турсунзода. Мана, нависонда шудааст дар дарони офисашон: Ниҳоли Турсунзода. Хоҷагии деҳқонии мазкур ба парвариши кӯчатҳо машғул аст. Ҳоле агар ки гап занам, гап мезанам. Акай Муродҷон, акай Мурод, як ду сухан намегед? Не, акай Муродҷон бисёр шахси шармгин ҳастам. Хай, гап занед, ки ана шумо чӣ гуна ниҳоло мефурӯшед бироварда? Ҳама помидор, бодринг, балга аз ай кас то кая? Ҳозир фурӯхта додед? Ҳозир ҳаст? Тухмаша партофтед. Ҳамдиёрони азиз, мана ин хоҷагӣ, кадоме ки мехоҳад ниҳоли помидор, бодринг, болгари, тамоми чиз аст. Ман ҳоле ҳаракат мекунам, номерашро монам, шумо метавонед муроҷиат кунед, аз ин кас гиред. Инҳо миллион миллион дона тайёр мекунанд. Ана ин инҷо ки мо омадем, ҳозир дар ин гармхонае ки мебинед, тахминан 20 ба 200 аст. Ми, акай Муродҷон, ин чанд ба чанд гармхона? 17 ба 380. Ин ҳамаш ҳамин ҳози вай болгарӣ. Инҷа занҷабили ширин, болгарӣ коридан. На, ин кӯчатҳо чанд вақта шуданд? 15 август. Баъд то кая мева медиҳанд сабзавот? То тобистона метиҳанд. Ин баланд мешавад? Чи қадаш чанд? Ҳамдӯрони азиз, мана бинед, бо тарзи қатраги об досодиянд. Ягон сараш дар кардагӣ нест, ягон касал нест. Аз август шинондагӣ, мегӯяд, баланд мешавад, мегӯяд, то ҳаминҷа мебиёд, ранги помидор додан мегирад. Бинед, ки ҳамин бозори мо, дастархони мо обод аст аз дасти деҳқон. Ва ин меҳнатро бинед, ин меҳнатро бинед, чӣ қадар меҳнатҳо кашида истоданд. Ина бинед. Ин дар мадди аввал наметовад, лекин баргора ки бардоштед, баргора ки бардоштед, ба пур пур аст. Ина бинед. Ҳамдиёрони азиз, ин чи аст? Ин пул аст. Пул чи аст? Пул нон аст, либос аст, равған аст, бензин аст, тилло аст, яъне ҳама чи аст, замини мо вобаста аст. Яъне ки ҳамин чи аст? Ин пул аст, ин тилло аст, замини Тоҷикистон. Ин шиками сер аст, ин ободӣ аст, ҳамон вақте ки мо ҳамин хокро тонем истифода барияшро. Ана ин мардак хуб истифода бурда тонистодааст. Бинед, чӣ қадар меҳнат карда. Пештар помидор шинондагӣ будааст, дидед, донаш ғалтидагӣ баромадааст. Пеш аз ин помидор будааст. Ин мардак чӣ қадар меҳнат карда, бозорро бо сабзавоти тар, яъне болгарӣ, таъмин карда истодааст. 17 ба 380, ин чандин тоннаҳо метиҳад. Худо баракаша тиҳад, ин мардак дасташ дарро набинад. Акай Мурод, боз такрор мекунам, ки ман телефонашро ҳол намедонам, мегирам, дар болои ҳамин вай мемонам, эълон мемонам. Ин реклама барои шумо аст, бепул, ва ман ҳеч ка пул наметиҳад. Шумо метавонед барои муроҷиат карда гиред. Барои чӣ гуфтам? Барое ки ҳамин сол чандин одамо аз ман муроҷиат карданд, ки кӯчати помидору бодрингу чиз аз куҷо ёбем. Мана, аз ҳамин ҷо меёбед. Мана, ҳамдиёрони азиз, гармхонаи акаи Мурод, хоҷагии Ниҳоли шаҳри Турсунзода. Хай, дар паноҳи Худо бошед. Чӣ суханҳои неки дошта бошед дар ҳаққи ҳамин ҷавонмардое, ки кору мекунанд, Тоҷикистонро озуқавориашро таъмин мекунанд, чӣ сухане доред, метавонед гӯед. Дар паноҳи Худо бошед.